салом ба ҳама тамошогарони шабакаи олами харид ва фурӯши мошинҳо. Бародарони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо мошинҳои арзон ва бештар қарор дорад. Шахсоне ки мошини ягон техникаи бо арзиш дошта боше, бо тариқи вайбер танҳо бо мо раво мекунед. Бародарони азиз, аз ҳамаи шумо узр, он мошинҳое ки шумо хостен, он мошинҳоро мо пешкаш шумо карда натавонистем ҳамаашонро. барои ҳамин нависед чӣ гуна мошинҳоро пешкаш шумо кунем. дар навори оянда ҳатман он мошинҳоро пешкаш шумо мекунем. Рафтем. Салому алейкум ба ҳама тамошогарони шабакаи олами. Исм Шарипов. Бардораи азиз, как бы пеши ҳамин соли нав як точка пайдо кардем. Ҳамин точка хулосат маҳкам шидагиай барои ки бороша бифурӯша. Нархҳое ки ҳастанд, мисол чизое ки ҳастанд 10,000 5,000 да фурӯхта мешавад. 50% бигем скидка мешавад. боз ма ая лавҳамаша нишонтон метам, тон бинед ва рақамҳоро дар ҷа мебинам, любой ҷо доставка мекунам. Opel Astra G, приводиш пеш, кузиш хечибек, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, Евро 4, 16 клапана, 1.6 объеми моториш. Мошин дар клуб қарор дорад. Сол барош мошин 2006 ахирошай, ҳуҷҷат 1 сола, нархаш 40,000 сомонӣ бо курси ҳозира 311,000 рубл бо савдо мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Kia Spectre мошин дар Москва қарор дорад. Кузаш седан мебошад, коробкаш механик, объеми моториш 1.6. нави сӯзишвориш бензин, соли бароши мошин 2006. 4 электропакет дора, автозаводёни пулт ва сигнализатсия дора. алиш карда мешавад бо ягон автомат. барои суҳбат ва маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нархш боша 150,000 рубл мешавад, бо тоҷикӣ 20,000 сомонӣ мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошини навбатӣ корейский мошин мебошад, рангш сафед мебошад, кузаш внедорожникай. номи мошин Сангмён Крандо мебошад. мошин дар Муъминобод қарор дорад. приводаш пеш ва қапо мебошад, коробкаш механик, объеми моториш 2.3, нави сӯзишвориш дизел яъне солярка, соли бароши мошин 2000 ҳуҷҷат дорад. нархш бошад 10,000 сомонӣ бо курси ҳозира 73,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавоиш дар ҳолати хуба, ягон камбудӣ надорад. гӯшмайдакнаки оҳанӣ, умни чайник, яъне ки светелник, иро ба телефон ҳам истифода бурдаш мешавад. палисоси бо аккумулятор, блендер барои торпазӣ ва дигар ғайраҳо лозим мешавад. духовка барои нон пухтан, гӯшмайдакнак ва сокҷафак, мултиварка барои хӯрок тайёр кардан ва хӯрокро гарм нигоҳ доштан, комбайн барои ошхона, чайник бо паставкаш, иро ҳам бо телефон истифода бурда мешавад. гӯшмайдакнак, палисос, электрони сутка, яъне ки обро гарм нигоҳ медорад. микроволновка дар муддати 1 дақиқа хӯрокро гарм мекунад. настолная блендер. тамошогарони муҳтарам, ин асбобҳое ки пешкаш шумо кардам ҳамаш фирмаи Redmond мебошад. рақамҳо ки дар рӯи экран мебинед, ҳатман занг занед, ба шумо 50, 60, 70% скидка мекунад. Opel Sedan, приводиш пеш, кузаш седан, ранг шампанский, шоколадный, серебристый, хеле шумода махбулай инами рангай. мошин дар қурғантепа қарор дорад. коробкаш механик, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин, соли бароши мошини 1996. пешу қафош самбуфер дора, ҳуҷҷат, тонировка 3 моҳи дигар, кондитсионер дора, кор мекуна. ҳамаш 100%, нархиш 40-50,000 сомонӣ бо курси ҳозира 333,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
Opel Hatchback приводش пеш мебошад. Кузаш Hatchback, коробкаш механик, солбарши мошини 1997, нави сӯзишвориш газ ва бензин, 4 баллони нав дорад. Мошин дар ваҳдат қарор дорад, ҳуҷҷат надорад. Нархш боша 20000 сомонӣ. Бо курси ҳозира 148000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. зили фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш сатвои зай, насосаш кор мекунад, мекаша, холӣ мекунад. Бензина 6500 литра. Мошин дар Қубодиён қарор дорад. Нархш 32000 сомонӣ, бо курси ҳозира 241000 рубл. Бо савдо ҳам мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ҳатман занг занед. дар ҳолати хуби техникӣ қарор ВАЗ 2101 мошин дар Душанбе қарор дорад. аз суратош маълум ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рангш сабз мебошад, приводаш қаффо, кузаш седан. мошин дар Душанбе қарор дорад. коробкаш механик мебошад. объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш бензин, соли бароши мошини 1981. нархш бошад 10000 сомонӣ, бо курси ҳозира 73000 рубл. бо савдо ҳам мешавад. мошин срочни фурӯшия. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мутаассифона ба мо суратша равон карданд. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед. инак мошин навбатӣ ВАЗ 2111 мошин дар Душанбе қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ, рангаш сирх мебошад, кузаш седан, приводаш қаффо мебошад. коробкаш механик, объеми моториш 1.5, нави сӯзишвориш бензин, соли бароши мошини 1987. нархш боша 9500 сомонӣ, бо курси ҳозира 70000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.